салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. имрӯз 4 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 145 сомон баробар шуд. Банки Эсхата 1000 рубл 145 сомон. Спетаминбанк 1000 рубл 145 сомон. Амонатбанк 1000 рубл 138 сомон. Народный банк Таҷикистон 1000 рубл 148 сомон. Имрӯз 4 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 148 сомон баробар шуд. $100 бошад ба 1250 сомон баробар шуд. 100 евро бошад ба 1380 сомон баробар шуд. дӯстони азиз, лайкҳоро пахш кунед то дигарҳо бубинанд ва фикротонро дар комментария бинависонед. раҳмат барои дастгиритон.